ҳамватанои азизи гиромӣ, ман имрӯза мавзӯе ки ман гап мезанам дар бораи чӣ хел кризисро паси сар кунем ва вақти инкишофёбии худ расидааст. дар ин бора ман суҳбат мекунам. имрӯз рӯзи суҳбати мо суҳбати хуб мешад, хеле ҳам хуб мешад. ман гум мекунам ки халқи мо сари вақти ягон вақт ягон ҷо рафтан ба иштирок кардан ба ҳозир омӯхшудагиш нест. барои ҳама қадар мумкин ки баъзе одамо бадтартар мебиёянд. фа накун илтимоси ман ба шумо ҳамин аст ки барое ки ману шумо ҳамин рӯз як натиҷаи хуб ба даст биёрем аз суҳбати имрӯзаи ману шумо, бояд ки шумо ҳамин вақте ки ман савол метиҳам, фақат ҳамон саволи ман ба гуфтагии ман бар ин ҷавоб диҳед. ягон чизи зиёдатӣ нанависед дар чат, чибаки вақте ки шумо чизи зиёдатӣ менависед дар ин чат, дигар одамо гӯш кардан наметавонад, фаҳмиданам наметавонад, мушкил мешавад. барои ҳама қадар фақат касе ки мана дида истодааст, барое ки связ ҳаст, проверка связ кунем ману шумо, просто плюс мондан гиред, ҷамъ монед. ман медонам ки шумо даромадед, авоз ҳаст, обратный связ ҳаст. ман дилам пур мешавад ки шумо шунида истодед, фаҳмида истодед. ҳамватанои азиз, ба кадом мақсад мо ҳамин хел эфира сар додем, ба кадом мақсад мехоҳем ки бо ҳамроҳии хонандагони худамо, бо ҳамроҳии шунавандагони худамо дар наздик дар суҳбат бошем. мақсади асосии ман ин аст ки дар ҳамин як вақти мушкил, дар ҳамин як вақте ки ҳозир тамоми дунёя карантин гирифта истодасу, халқи бисёр тоҷике ки мо дар муҳоҷиратҳо ҳастану, баъд мана ин халқе ки дар худи Тоҷикистон ҳам ҳаст, як қисми мардуми мо беҳад мушкилиҳо ба гирифтор шуда истодааст. ман ҳазорон бор шукри худованд мекунем ки парвардигор бо ёрдами худованд ҳозир дар давлати мо ҳамин коронавирус ҳозир омадагиш не, ё ки мумкин ки ҳозир регистратсия шудагиш не. чизе ки набоша ҳазорон бор шукр ки ҳозир номи ҳавая нашунидем. мо илтиҷо мекунем ки парвардигор ки ҳамин чи набиёяд дар ҳамин ватани моам ки мо аз сарамо бисёр мушкилиҳо гузарондем. ҷанги граждане ки мо аз сарамо гузарондем, мушкилиҳое ки халқи мо аз сара гузаронда истодааст, то ҳоло боз дар мусофирӣ ин як парвардигор худаш як ғамхоре кунад ки ҳамин коронавирус мо ба набиёд. биёдам ки монда шуда бад биёд. биёдам ки якун чигам астаткаҳош биёд, чӣ хел таъсироти баландаш набиёд, чунки таъсироти баланди вай бисёр мардума заражат мекунад. мақсади асосии мо именно барои дастгирӣ кардани ҳамин мардуми муҳоҷир, халқи дилшикастаи мо, халқи мо. ман гумон мекунам ки имрӯз мардуми мо ба як худбоварӣ, як қуввати рӯҳонӣ, як илме ки як ба роҳи нек мебарад беҳад зарур аст. барои халқи мо беҳад зарур аст. ҳамватанои азиз, ман забони адабӣ гуфта гап намезанам. чиба ман мехоҳам ки забони ҳамин оддӣ, забони мардумӣ қати гап занам ки ҳар як шафёр расмӣ, ҳар як мардикор расмӣ, ҳар як савдогар расмӣ, ҳар як хонашинам ки бошад, сухани мана дуруст фаҳмаду як натиҷа гирад, як дарк кунад, як ҳаёти ояндаш ба истифода бурдан тавонад. мақсади ман оне нест ки ман инҷа суҳбат кунам ки шумо гӯед ки муаллим хеле одами хуб будай, муаллим хеле одами нағз будай. не, ин чиз ман барои ман ягон вай надорад, чӣ гум шаъну шараф надорад. барои ман натиҷае ки халқи мо мебинад ин беҳад зарур аст. ба ҳамин мақсад ман ин баромада карда истодиам. аз сабабе ки имрӯз буҳрони иқтисодӣ сар шудагӣ дар пеши ману шумо дута роҳ аст. дута роҳ аст. якум роҳ, ё ки мо ин роҳе ки пеша мегирем, ин роҳи чи зиқ шудан, ғусса хӯрдан, алам кашидан, чӣ гуфтан, тақдири ман ҳамин будааст, ман ҳамин мушкилӣ бафтидиам. ман як чӣ мегӯм, ин синдроми ғарибчаҳо, синдроме ки мисол баъзе одама гум мекунад, ман як одами ғарибам, як одами чизам, фақир ҳастам, гуфта худа бечора гирифта ҳамин хел зиқ шуда рафтан. шумо метавонед ки ин кора кунед, не ки ин кор ягон хел баҳра намебинед, ин кор фақат мушкилӣ мебинед. вақте ки одам ҳамин хел чиза худаш пеша гирифт, ин тақдир нест бачаҳо, ин худ интихоби инсон аст ки одам метавонад ки зиқ шуда шинад, зиқ шуда касалӣ кунад худаша, зиқ шуда ҳамин бо ин карантин худаш бо як вазмини ҳаёти мо бо як вазмини аз болош мебиёд, бо як вазмини нав мебиёд. ман дар ҳамин ҳаёти умрам доктори илмҳои равоншиносӣ шудагим ҳамто оддӣ нест. аз сабаби чӣ ман тавонистам доктори илмҳои равоншиносӣ шудан? чунки ман бисёр тафаккури инсона омӯхтам, бисёр фикриёти одама омӯхтам.
ҳар чизе ки дар майнаи сари шумо ҳаст, ҳамон чи ҳаёти шумо ба пайдо мешавад. аз он чиз зиёд ҳаёти шумо пайдо шуда наметавонад. бо такрор мекунам, ҳар он чизе ки дар майнаи сари шумо ҳаст, танҳо ҳамон чиз ба ҳаёти шумо пайдо мешавад. дигар ягон чиз дига пайдо намешавад. агар ки шумо хонаи шикорчӣ ба дароед, мебинед ки дар хонаи вай рӯжо ҳасту, дигар яроқ ҳасту, дигар чизҳо. агар хонаи рассом ба дароед, мебинед ки краска ҳаст, чи гум плакати рассомӣ ҳаст, дигар чи. хонаи домулло ба дароед, чизҳои домуллоӣ ҳаст. хонаи солдат ба дароед, чизҳои военни ҳаст, солдатӣ ҳаст и так дале. ин чи гуфтаги гапи ман? ҳар як инсон ҳаёти худаш ба ҳамон чизе ҷо метиҳад ки ҳамон чизе ки ҳамон ба фаҳмишаш мерасад. а фаҳмиши худ зиёд кардан наметавонед. ягон вақт барои ҳамон, барое ки ҳаёти шумо ба чизҳои нав пайдо шавад, аввал фаҳмиш ба кор кардан дар кор. ман бисёр дида истодам ки халқи мо гумон мекунад ки агар ки телефони қиматтар дошта бошад, яке ба вай одами чигум ба маърифат метобад, ё ки либоси ба хушрӯтар дошта бошад, ё тӯи ба дабдаба кунад, ё мошини ба дабдаба гирад. то аст мардуми мо гумон мекунад ки агар ки ман ягон чизҳои аҷоиб ҳаётам ба гирам, худе ки ман дигар мешавам. ин ба монанди медонед чи аст? ба монанди конфет аст ку конфета гиред, аммо худ шириния гиред, коғазаш чӣ қадр хушрӯ мекунед ки агар дар даруни вай бемаза хӯрока бошад, бемаза ҳамон ширинӣ бошад, вай як бор одамо мегирад, дуюм бор ва намегирад. инсоне ки ҳамин гумон мекунад ки мазмуни ҳаёташа месозад ба сабаби чизҳои беруна, не ки дарунаша тайёр накарда, вай ранги себе ки аст ку себ, баъзе вақт себа мехаред, берунаш хеле хушрӯ, не ки дарунаш вақте ки мехоҳед ки вай хӯред, дарунаш пури чия? ё кремзадагия, ё тосидагия, ё вайрошудагия. вот анамин чи беҳад мушкилӣ мебиёрад. ҳамватанои азиз, ман шумо ба диққат, ман шумо ба вақт метиҳам барои савол додан. вақт метиҳам барои савол додан. майлаш ҳозир савол натиҳед, ягон савол натиҳед. чат ба ягон чӣ нанависед. чӣ хел қонун ба ману шумо бояд риоя кунем? қонуни суҳбат кардано ману шумо бояд риоя кунем. чӣ хел қонуне ки ману шумо риоя мекунем чӣ хел ҳаст? якум дар бораи политика ман ба гап назанед, саволам натиҳед, чӣ ки ман политика ба профессионал нестам, ман суҳбат кардан наметавонам, намегумам. дуюм, дар бораи дин ман ба гап назанед. ман беҳад худотарс одамам, аз намозхон одамам, не ки ман дар бораи дин суҳбат намекунам. ман дар бораи инсоният суҳбат мекунам, дар бораи шахсият, дар бораи худотарсӣ мегум, не ки дар бораи ман дину дигар чизҳо гап намезанам. сеюмин чизе ки ман ба савол натиҳед, дар бораи миллату дар бораи чизҳо ман ба савол натиҳед. чорум ки ягон хел инҷи ба вай накунедон, ана чӣ мегӯн, реклама ин чизҳо накунедон. реклама ин чизҳо дар кор нест. майлаш як дигар ба ёки бор ба ёки фалон кора кунед, ин хел кунед, ин хел гапо назанед. анакун вақте ки ман савол додам, саволи ман ба ҷавоб диҳед, барое ки ман бинам ки связ шумо ба нағз ҳаст. дига ҳамин кор ман ҳаракат мекунам ки ҳамин як соати қати шумо суҳбат мекунам, ин як соат дар ҳақиқат як натиҷаи хуб диҳад, илми хуб диҳад. ман ба ҳамин мақсад дар ин прямой эфир буромадагӣ. майлаш анакун гашта мебиём мавзӯамо ба чӣ хел паси сар карданамо дар кор, ин карантине ки имрӯз ба мардуми мо омадагӣ ҳаст. диққат кунед, бисёртар ҳаме чи аз фаҳмиши шумо вобаста ки дорад, аз фикронаи шумо ки вобастагӣ дорад. шумо ҳамавақт ҳамон роҳе ки пеш мегиред, шумо аввал фикр карда баъд ҳамон роҳа пеш мегиред. мана мисол гӯем, вақте ки шумо мехоҳед хона созед, барои вай пул дар кор, шумо фикр мекунед чӣ хел ин пула кор карданама. аз рӯе ки ҳамон фикронатон чизе бе ки расад, ҳамон кора интихоб мекунед. мана мисол як кас мегӯяд ки ман мерам Россия, мардикора мекунам. як кас дига мегӯяд мерам ман дар онҷо ҳамин шаҳр ба кор мекунам, савдогара мекунам. ҳар кас ҳар хел роҳа интихоб мекунад. ҳар хел роҳа интихоб мекунад инсон. барои анамон ана ҳамон роҳе ки шумо интихоб мекунед, ин ҳаёти шумо месозад. ман мехоҳам ки шумо фаҳмед ки як чи сахт қолаб шуда мондагӣ майнаи сари мардуми мо ба як чизе беҳад мушкил қолаб шуда мондагӣ. чи қолаб шуда мондагӣ дар сари мардуми мо? мардуми мо чизе қолаб карда мондагӣ? тақдирам ба ҳамин хел будааст, насибам ба ҳамин хел будааст. вай дуруст,
тақдири шумо ки шумо тоҷик таваллуд шудагӣ ҳастед, тақдири шумо ки шумо писар таваллуд шудагӣ ё ки заиф таваллуд шудагӣ ҳастед, хонума таваллуд шудагӣ ҳастед. Ин тақдир. Тақдири шумо ки дар ҳамин хонавода таваллуд шудагӣ ҳастед, дар ҳамин давру замон таваллуд шудагӣ ҳастед. Не ки вақте ки шумо пагои рӯзӣ мехезед, кадом кора интихоб мекунед, вай тақдир нест, вай интихоби худи шумо ҳаст. ин ранге ки деҳқон ҳар баҳор худаш интихоб мекунад, ҷав мекорад ё гандум мекорад ё ки пиёз мекорад ё сабзӣ мекорад, баъд меҳнат мекунад, меҳнати вай ба баракаша фақат худованд метиҳад. Интихоба худованд инсон ба додагӣ, баракат то есть ба ҳаракат кардан дар кор, ҳараката шумо мекунед, ба вай баракаташа додагӣ. ман мехоҳам ки шумо ҳамун қолаби фикронае ки аз мардуми кӯҳан мо ба омадаё ҳамин анъана шуда мондагӣ ҳавая дигар кунед. аввал нуқтаи назари шумо ки дигар шуд, рафторатон дигар мешавад. агар ки шумо хоҳед ки сифати ҳаётатон дигар шад, шумо бояд нуқтаи назариёти худатонро дигар кунед. вақте ки нуқтаи назариётон дигар шуд, ба ҳаёт дигар мешавад. ман нақл мекунам 5 минут ё 7 минут тақдири худам аз сари ман гузарондагӣ, чизе ки ман аз сари худам гузарондам. чунки ман китоб хонда гуфтаистодагим ни шумо ба тақдире ки аз сари ман гузашт. соли 95 вақте ки ман мактаби миёна тамом кардам, ман даҳуми фарзанд будам дар хона. дута фарзанди ман калони гузаштан аз ҳаёт 8 фарзанд мондагӣ. ман даҳум фарзанд. ман 1 сола сағира калон шудагӣ, манам модарам калон кардагӣ. ана вақте ки соли 90 СССР барҳам хӯрд, ана пул алиш шуд, солҳои 91, ман кӯдаким дар аҳолии беҳад чӣ гум аҳолии мо тавоно буданд. ман падарам доранда буданд. Не ки вақте ки пул алиш шуд, бисёр пулои мо нест шуданд. ҳамин чиз қатори мардум мо ҳамин чиз мо нест шуд. вақте ки ман ба шаҳр омадам, дар шаҳри Душанбе, ман политехнический вуз супурдам соли 95, инженер-строитель ПГС. ана студент шудам, як маҳ хондам, якуни ман натонистам дига дар чӣ хондан. сони партофтам соли 96 ман студент шудам музикальни академия Хуҷанд, баъд ман ба ХГУ ҳаст дар Хуҷанд, вай юристский факултеташ ба. ду таҷоба студент шудам, хондан натонистам. ба сабаби чӣ ман хондан натонистам? ба сабабе ки ҳамон давру замон ба пул надоштам ки ба ҳузур ҳам хонаму ҳам зиндагӣ кунам. ҳам хонаму ҳам зиндагӣ кардам, пул надоштам. вақте ки пул набуд дар дасти ман ки ҳам хонаму зиндагӣ кунам, ман хулоса ба омадам ки агар ки ҳаёт ман ба шанс наметиҳад, ҳамин шанса ман худам ҳамин возможноста худам сохтанам дар кор. пеши ман ба интихоб буд. ё ки ман мехонам, ё ки ман коре карда ҳаёта ман дигар мекунам. не ки пул набуд ки хонам. ман маҷбур шудам партофтам мактаби миёна, қарз гирифта камутум. ҳамон муддат ба як бор қарз кардам ки мерам Россия, натоистам рафтан. дигар вақти дигаш ба камутум ман бизнес кардан гирифтам. ман аз Узбекистон слитра оварда мефурӯхтам Тоҷикистон, ба аз мана тарафи Зафаробод Душанбе ба тарбузу харбуз бурда мефурӯхтем. общем ним сол, 6 моҳ 7 моҳ ҳамин корро кардам. ҳамин намуди ҳар хел фурӯшу ин хар вай хар карда гаштагӣ. пиёзам харида фурӯхтем, гӯштам харида фурӯхтем, мол фурӯшам кардем, аз қассобҳо пӯст ҷамъ мекардем, аз тамоми гӯшаи канори Тоҷикистон мефурӯхтем. ҳамин корро ман кардагӣ ҳастам, аз сарам гурзондагӣ ҳастам ман. не ки ман фаҳмидам ки ин хилқати ҳаётам ман дигар кардан наметавонам. ман интихоб кардам ки мерам ба Россия, кор мекунам, омада мехонам. фикри ман ин хел буд. нигоҳ кунед, ин интихоб, ман мехоҳам ки шумо як чиза нағз дарк кунед. ҳаёт ин интихоб аст. кадом чизе ки шумо имрӯз интихоб мекунеду қарор мекунед, ҳамон раҳи шумо интихоб кардагӣ баъд худованд баракаша метиҳад, шумо ба коратон пеш меояд, агар ки ҳалол кор кунед. вақте ки ман омадам дар Россия кор кардам, кори сиёҳ, кори грузчикӣ, забона намедонистам, дар кӯча ман зиндагӣ кардагӣ, дар ҳамин Киевский вокзал ман кор кардагӣ. Киевский вокзал онҷа калонтарин ҳамин авашной бозори вай буд, Москва буд. но ки баъзе одамое ҳастаст ки мисол мана бисёраш мешиносад. мана Саидмурод намегуфтану онҷа ба осонтар Саид мегуфтанд, хотири рӯсоба мемонд, осонтар Саид мегуфтанд бисёраш. ҳамин хел кор мекардам. 6 моҳ ман мардикорӣ кардагӣ. ман дар кӯча зиндагӣ кардагӣ дар муддати 6 моҳ. грузчикӣ кардагӣ, аробакашӣ кардагӣ, бисёр азоб кашидагӣ, забона намедонистам. 3 бор мана спецприём шинондан. 3 бор. онҷа ба спецприём пределки не ба спецприём, 3 бор ман шиштагӣ. як бор просто дошта паспортама гирифта дар ронда партофтану спецприём рой кардан. ҳамин хелашам буд. ҳамин хел азобҳошам аз саромо гурзондем. гашта омада як справка қати гашта, ҳамин хел азобҳо кашида бо таъин карда. он соло мумкин буд таъин мекарди паспорт кардату барои мекарданд. ҳамин хел возможносту он соло буд. ҳозир бошад фақат отпечатки палсатон худатон мебиед, баъд паспорта мегиред. вай солои 96 97 ин коро буд. ана баъд 6 сол дар кӯча зиндагӣ карда,
да падесо, да кришаҳо, да азобҳои сахт кашидан, яке ман аз худованд боварӣ мекардагӣ не, умеду орзум даст кашидагӣ не. Ман хурдим орзу мекардам ки да ҳамин чӣ хеле ки набошад, да давлати, да Москва, да як давлати дунё ман мехонам, шахси бузург мешам. Ин орзуи асосии ман буд. Ин интихобе ки ман дар таи дилам доштам, нияте ки ман доштам анамин буд. 6 моҳ ки мардикорӣ кардам, ман фаҳмидам ки кори соқати ҳаёти дига кардан намешад. بعد از 6 ماه مردکار من درست این چیزا فهمیدم. چند پولی که کار میکردم میلیسانو رو میگرفت. گروسشکی میکردیم، عذاب میکشیدیم، کوچه به زندگی میکردیم، سر و لباس چرکین، احوالا چرکین. بعضی روزا بود که ما هم موسیقیم نان خوردگی هستم. برای که خنکی از گوشنگی نمورم. با یک وقت از روزی همین روزهای 21 می 22 یا 23 همین نوامبر بود. دا همین наздики Москва река, дарёи Москва, Киевский вокзал, ҳамуш ба якта парк аст, 5-6 скамейкай. Вақте ки ба ҳамуш нишистам, ман хулоса ба омадам ки ман дига кори сор намекунам. Инам интихоб буд. Нигоҳ кунед, якум интихоб ман кардагӣ, куҷо ба интихоб кардагӣ? Вақте ки мактаби олия партофтам, гуфтам ман тақдирамро месозам. ҳаёти ман бояд ман худам да дастам гирам. Дуюм интихоб ман кардагӣ ҳаётам ба вақте ки анамон фаҳмидам ки кори соқати зиндагӣ кардан намешад. Ин интихоб. من انتخاب کردم که من باید یک کاری کنم که فهمم از چی سر کردن در کار. همون چیزی که من میفهمم، همون چیز سر کردنم در کار. من از چی سر کردم؟ چیزی من میدونستم. من میدونستم که زمین با کار کردگی که بودم، من میفهمیدم زیلین خریده فروختن، تو است کبودی خریده فروختن، کبودی قطع کار کردن. من همین چیزا میفهمیدم. من کبود فروشی سر کردم، بعد سیمیشکا با گذاشتم، بعد سیمیشکا فروشی کردیم، بعد میوه فروشی کردیم. بعد من بعد از بسیار دست بخیر داشتگیم این نگاه کنید. من میخوام که شما همین من حاضر این تقدیرم که نقل کرده استونیم، این تقدیر من نیست بچه. این یک راه است که راه موفق شوی است. شما برای خودتون یک درس کرده گیرید. اوج من دوتا چیز بهترین گفتم برای شما حرکت کنید که در بین سخنهای من درس آموزید. چه خیلی که همین موزیک که می نوازن، موزیک بین نوته ها با میشد، 7 نوته است همه وقت. بین همون نوته ها با موزیک است. هوا یک کمپوزیتور گوش کردن میتودو، انوای سر کمپوزیتور با اول پیدا میشد موزیک با همون نوته ها با میکووده. شما من همین درسایی که علمی که میخواهید که گیرید، اول گوش کرده دقت کرده استید میگیرید. خوب انا کن. دویم انتخابی که من کرده، من انتخاب کردم که من دیگه مرام که مردی کاری نمیکنم. دقت کنید، وقتی که شما نیت کرده این کارو میکنید، خداوند برکتش میتید. از چی سر کردم من؟ همون چیزی که من میفهمم، همون چیزی که من عقلم میگیرد. کبودی فروشی سر کردم، بعد سیمیشکا فروشی کردیم، بعد میوه فروشی کردم، تو سودا کردم. سودا برکتش دیگه است نسبت کار سیاه. شما خوبم میگید، گندم میگید، چه خیلی که میگید فهمیدنتون در کار. چه که شما برای خودتون کار میکنید و خودتون کار تشکیل میکنید. فهمیدید؟ خدا در بالای خودتون کنه. شما خودتون هم درآمدش دیگه، هم برکتش دیگه، هم فهمشش دیگه. شما است دیگه میشه. وقتی که من کار کردم، بعد وا خوردم یک بچه‌ای که از مالداوی بود است. امبر آمدم کیفسکی وокзал، آمده استودم کار با که نگاه کنم یک بچه از مالداوی بود است. نگاه کنم بیچاره همین خیلی رنگ و روش کبود شدگی برین زیق استوده سمکش پیشش با. روزهای مشکلی خودم به سر خاطرم با اومد. روزهایی که منم در کوچه بودم. من هم بچه گرفتم و گفتم بیا رفتیم. گفتم من گفتم пойдем покушать. تو من گفتم هیچ قرضت نیست. من میخوام просто تو با دستگیری کنم. منم از تاجیکستان، منم از اینجا نه. همین خاطرم همین کسری من بزد که من هر روز کم همین بچه‌ای که میبیان کار نمییابند دستگیری کنم. روزش به 10 کس، بعد 20 کس، بعد 50 کس، بعضی وقت 100 کس آدمای من کاربین میکنم. هر روزش به یک پرسه، یک همین افقاد یک 5 سوم بود. 5 سوم بود، 2 سوم دیگه خوش میکردید، 1 سوم به چای میداد، 1 سوم به نون میداد، 5 سوم بود یک همین و یک خوراکه. یک طبق خوراکی که میدادم ما همین ما هم بچه‌ای که میومدن و کار نمیافتم ما همین دستگیری میکردم. همین سبب شد خداوند منو بزرگ کرد. نگاه کنید، دقت کرده گوش کنید. دست بخیر شما حیاتتون دیگر میکند. همین خیلی شد که خداوند من از آدم عادی که رنگ و گروسچیک بودم من گرفته یک آدم معتبر کرد و عزیز کرد. با همین من پیشنهاد کردن یوری‌ها که میخوای که وای شوی در بگاهی در شبونه اخرانی که بازار شوی. وقتی من قبول کردم این کارا، قبول کردم مشکل بود، به حد عذاب بود، لیکن ما کار کردیم. بعد از 1 سالش اوج من بسیار کارم تمام دیگه خیلی بود.
ҳамин хел ҳаёт дигар шудан гирифт. ман чӣ ба ин нақлуа карда истодам шумо ба сета мехоҳам ки чиза шумо диққат карда ёд гиред. сеюми интихобе ки ман ҳаётам ба сахт кардагӣ, интихобе сахт, ҳамин корро даст кашида хондан рафтам. Хондан ман рафта ба сари илм шудам. Чӣ ба ҳаёти ман дигар шуд? Ман якта неку ҳамин Средния Азия якта бачи Россия рафтаги ман неку пурку бачое ки дар Россия кор мекунад. Дурустми? Бисёр. Неки роҳе ки ман рафтам ҳама рафтагиш нест. Ман вақте ки камакак пул фаҳмидаму камакак чӣ, ман гуфтам не, ҷои ман не, ҳаёта дигар кардан дар кор. Ва партофта ба сари дарс рафтам ман. Партофта ба сари дарс рафтам, пас хондан асар кардам. Ман ҳар чизе ки ҳамин пуле ки меёфтам аввал майни сарам ба мондан гирифтам. Ман грузчик будам, ҳамон дасти дажи ҳамон Озарбойҷон ба. Неки рафтам дарсо ба қарз гирифта аввал рафтам. Як чанда дарс ба ман қарз гирифта рафтагӣ. Аввалош ба. Медонед ҳама аҷоибаш чӣ буд? Аҷоибаш ҳамин ки ман намефаҳмидам Русия. Неки ман мерафтам. ҳамон Озарбойҷоне ки ман грузчикаш будам 100 сум як рӯз ба ман ба ойлик медод. Ин гапа мо 6 маҳи аввал, 6 маҳи аввале ки ман грузчик будам. Вай механдид корои ман ба, мегуфт ту аҷоиб бача, ту намефаҳми Русия, 2 сум пул кор мекунӣ, бо мери куҷо ба тренингҳо ба метӣ. Солҳои 96-97 тренинг гуфтагӣ чиза мардум намедонист. Анамун вақт ба ман хондам мерафтам. Анамун чи ҳаёти мана дигар кард. Барои чи ман ин чизҳои гуфта истодам? Барои ки шумо фаҳмед, барои ки шумо донед. ин чизҳо беҳад зарур аст барои шумо. Ана кун, нигоҳ кунед. Ҳамин чи аста-аста фикронаи мана дигар кард. Фикронаи шумо аз чиз вобастагӣ дорад. Кадом китобҳо шумо хонда истодед? Якум, кадом китобҳо хонда истодед? Дуюм, чӣ хел устоз шумо доред? Кадом хел устоз доред ки шумо ба дастгирӣ карда истодааст? Чӣ хел устоз доред ки шумо ба ёд дода истодааст? сеюм чизе ки шумо бошад дар кор, ҳамсӯҳбатҳои шумо, ёру рафиқи шумо, атрофи шумо, муҳити шумо. Анами сета чи фикронаи шумо месозад. фаҳмидед? Сета чи фикронаи шумо месозад. Такрор мекунам. Якум, китобое ки шумо мехонед. Дуюм, ки қати шумо доимо ҳамсӯҳбат ҳастед, ёру рафиқи шумо. Сеюм, устози шумо кист. Ҳамин сета чизе ки шумо ба худатон гирифтед, аста-аста фикронаи шумо дигар мешавад. Вақте ки нуқтаи назари шумо дигар шуд, рафтори шумо дигар мешавад. Вақте ки рафтори шумо дигар шуд, ҳаёти шумо дигар мешавад. барои ҳамон кадом ҳаёта шумо интихоб мекунед, ҳавай вобаста дорад аз тарзи фикронаи шумо. кадом ҳаёта шумо барои худатон қабул мекунед, кадом ҳаёта шумо барои худатон қарор мекунед, ҳавай аз вобастагӣ дорад аз фаҳмиши шумо. фаҳмидедме? анакун нигоҳ кунед. мана мисол, баъзе бачаҳо қабул мекунад ки карантин азоб зиқ шуда мешинад. неки ин як нуқтаи назар, ин як роҳи интихоб, дигар роҳи интихоб аст. ҳамин вақте ки шумо ҳозир ҳамин карантин бастед, ҳамин вақта чӣ хел максимум гӯем, чӣ хел ҳамин вақта дараҷаи олиш қатти шумо ина пухтакорӣ карда ба фоида истифода баред. забон омӯзед, ҳунар омӯзед. шумо вақт доред ки ҳунар омӯзед, ягон ҳунар омӯзед. ман чанд вақта дар Москва будам, якта бача ман ба гуфт ки пурсидам шумо инҷа ки қатти зиндагӣ мекунед? Гуфт оилам қатти. Гуфтам оилатун чӣ кора? Гуфт ки оилам фаррош шуда кор мекунам. уборщица, фаррош шуда кор мекунам. Ман гуфтам бачам оилат азоб мекашад, чӣ ба оилата ягон ҳунар ёд намедиҳӣ? вай ман ба нигоҳ карда истод. Ман гуфтам гӯш кун, агар ту ҳамин оилата ақаллан камакак ҳунар ёдтӣ, мӯй сарпаскунӣ ёдтӣ, краска кунӣ ёдтӣ, мардуми рус бисёраш нағз мебинад, визажиста ман ин чизҳоя, як ақаллан либос утукунӣ ёдтӣ, ақаллан ягон кори камакак ҳунар ёдтӣ. вақте ки ту ягон хел ҳунар ёд метӣ, ҳам либосаш озода, ҳам худаш осонтар меша кор, зато даромадаш 2 баробар 3 баробар зиёдтар нисбати фарроше. ту ба ҳам осон, оилат ба ҳам осон. ҳунар ёдтӣ. барои ҳама шумо бояд ки ина фаҳмед бачаҳо. ҳар яке ману шумо бояд меҳнат кунем ки халқамо камтар ҳунар ёд гирифта аз кори сиёҳ, аз поюн боло ба буромадан гирад. барои ин кора кардан фаҳмиш дар кор. барои ҳамон анакун чӣ гуфтаниг ҳастам? ҳозир ҳамин карантина шумо бояд ки дараҷаи олиш қатти максимум результат ба даст биёред. чӣ? ҳунар омӯзед. вақта беҳуда сарф накунед. пеши сериалҳои кино тамошо карда нашинед.
این شما با فایدهش نمیبیارد. چیزی که شما با حیاتتون با یگون نتیجه نمیتید نگاه نکنید. همون فیسبوک با هم، یوتیوب با هم، سوت با هم، من دیدم چقدر حافظه بایتوش میلیون پرسموتر میگیرد. همون شعری که مضمون ندارد. نه این دنیای شما با یاردم میکنند، نه آخرتتون با یاردم میکنند. و نگاه نکنید. همون چیز نگاه کنید که شما به یک تربیت میتید. یک عقلتون پره میکند. فکرانتون پره میکند. همون چیز نگاه کنید. یکمین چیزی که میخوام گم همین. دوم چیزی که میخوام که قطعی تو هم صحبت شده گم این چی؟ شما باید فهمید که بسیار خلق ما گمان میکند که نزد خداوند با کمبغل بودن خوبه. بسیار وقتی که ما درس میتیم مینویسم بعضی کامنترها با که ای معلم خدا گو، ای معلم یک وایب کن، یک خیرات کن. خودی که من نکرده استوده باشم، خودی که دل من وای میداند، دل من فقط خداوند میداند، شما نمیدونید این چیزا. خودی که خیراتی من کرده من رفته یک کسب اچیت ود کردم در کار، این نقص نه بچه. شما چیز فهمیدنتون در کار. خداوند همه وقت توانای نقص میبیند، همه وقت خدا ترس نقص میبیند. یک کس به خداوند این خیل میتید، یک کس به اون خیل. نه که یگون جواب نگفته است که شما کمبغل باشید وای باشید شما برای شما بهبودی است. نه بچه، خداوند این تهنده است. برای همون شما حرکت کنید که زندگی شیرین برید، زندگی خوب برید. یگون جواب من کردگی نیست این چیز خداوند. یگون جواب شما توانا شوید دستی ناتوان نگیرید. شما توانا شوید خلق به خدمت کنید. شما توانا شوید یک آبادی سازید. این بهبودی بسیارتر است نسبت دیگر چیزها. از این خوبی بهتر است. حیاتی که شما میبرید اول حیات خودتون یاردم کرده سازید، شخصیتتون ساخته، بعد حیاتی است عائلتون به یاردم کنید که عائلتون فرزند نقص تربیت کنید که وای علم درست دارید. نگاه کنید، اگر که شما سال توانا شوید و دورنده شوید فرزندتون علم نقص میگیرد، عائلتون زندگی خوب میبیند. همین خیلی نگاه کنید، شما برای که خیرات کنید و دست صدقه داشته باشید وای با مبلغ شما در کاره. برای که وطن دوم خدمت کنید، یک کمبودیش بکنید وای بام در کار. برای اون وقتی که توانا شدید، وقتی که خودتون تامین کردید، است خیش تبار همسایتون بعد دلش کرده رفتن گیرید. با وطنتون بکنید، بعد تمام انسانیت دنیا بکنید. این بهتر است چیم تکیه کردن کمبغلی با گفتن تقدیر من بود است. این راه اهم آسون. این من به خدا نداد گفته ششتن. فهمیدید؟ این اهم راه آسونه که خدا نداد است. نه، این گپ دروغ. خدا دهنده است. خدا همه وقت علم دل شما قبول میکند، دعای شما قبول میکند. اگر که شما ایمان کافی داشته باشید خداوند همه وقت قبول میکند. نگاه کنید، بعضی وقت ما میپرسیم پروردگار، میگیم پروردگار من با دولتی یا من با آبروتی یا چیزی. یک وقتی میشه که خداوند میتید ما خرسندیم، نه که یک وقتی میشه که خداوند نمیتید. نسام نیله اگر که شما دقت کرده بینید در حقیقت همون وقتی که میدهد هم درست است، همون وقتی که نمیدهد هم درست است. شما اینو فهمیدنتون در کار. همون وقتی که نمیدهد هم ممکن که حاضر به همین چی تو به در کار نیست، وقتش در کار. چرا که تو همون چیز حاضر یا درست استفاده بردن نمیتوی برای بهبودی خودت و بهبودی خلقت و بهبودی برای همون نمیتید. این خیلی که من مثال حاضر اگر که من خودم اسپورتسمن گرامو тренажерный зал روامو گم که فیتنس کلوب که من با 400 کیلوگرم من تیز زیاد گرم گم. ممکن همون ترینر که همونجا بستوده است اگر آدم باقل باشه میگه که نه تو از 400 کیلوگرم برداری یک عمره پارالیز شده میمونی. چرا که تو این بدن تیار نه، عقل و زور تیار نه. نه اگر که تو امروز 20 کیلو پگا 25 فردا 5 سال مهنت کنی همون 400 کیلوگرم میبری. استا اینم هم میخیل. حیات به حد حقیقت است بچه. تاریخ این گواه است. حقیقت جو باشد. بعد شما هم ثروتمند میشید هم صاحب علم میشید. انا کن درباره کرانتین گپ میزنم. درباره کرانتین دقت کنید. مردم ما بسیارش که مهاجر است، خلق ما که به حد مهاجرش بسیار است. این مصیبت مردکاره در خلق ما بسیار که است. شما باید خاطر نبرید که یکم وقتی که همین ویا میشن سکرشن میکنن کارخانه ها، یکم کی از کار خالی میکنن؟ کارگر سیاه. یکم آدمی که نلیگال کار میکنند، تو روی قانون کار نمیکنند. یکم هم آدمایی که وای هستند وقتی اینچه گرفتگی بودن کار با ویا ولد میکنن از کار خالی میکنن. برای همون بسیار خلق ما حاضر همین چی به میافتد.
фаҳмида истодед? вақте ки халқи мо бисёраш бекор мемонад, даромад нест. вақте ки во бедаромад мемонад, вай халқи мо вақте ки мардикорӣ карда даромад мегирифт, вай даромада хонаш ба роҳ мекард. додару хоҳараш, модараш рафта харид мекард. нигоҳ кунед, диққат кардаистед ин гуфтаги мана. додару хоҳараш рафта харид мекард. вақте ки ин додару хоҳараш рафта харид мекард, ин харид даромад мешуд барои бизнесмен. барои бизнесҳои майдаю хурду калона дар дахили давлати мо. ана ин бизнесмен шароит пайдо мекард ки пули кредиташа тияду, пули ойлик тияду, пули налог тияд. фаҳмида истодед? ана кун ҳозир ҳамин чи хеле кам шуда фурӯмада истода. хеле кам шуда фурӯмада истода. аз сабабе ки дига муҳоҷирон даромадҳошон афтидагӣ аст, даромадҳош калон нест. барои ҳамон ман мехоҳам ки шумо ҳар якта як сумае ки даромад мегиред эҳтиёт кунед. ягон либоси нав нахаред. сигареткашию носкашию ин чиза бас кунед. ресторан ба чой хӯрдана бас кунед. кафе ба рафтана бас кунед. хонатон ба ҳамон камака хӯрока гиреду афқот карда хӯрдана ёд гиред. то як муддате ки як ҷо ҷобаҷо шавад. мошин нахаред, хона ремонт накунед, диван нахаред, либоси нав нагиред. шумо маслиҳати мана дуруст гӯш кунед. чиба ки худо медонад ки ин чанд моҳ ба мерад. 3 моҳ ба мерад, 4 моҳ, 5 моҳ мерад, худо медонад. мумкин 1 сол ба мерад. мо намедонем. халқи мо, ман бовари комил дорам ки зиёда аз 80% халқи мо пасандоз надорад. ман куллан боваре дорам. зиёда аз 80% халқи мо пасандоз надорад. вақте ки халқи бечора пасандозаш нест, бисёри вай азоб мекашад. мушкилӣ мебинад. барои ҳамон агар ки шумо камака кам ки бошад, ҳамон дастангӣ будагитона пасандоз карда доштаистед, бо мумкин ки додару хоҳари худатон ба ёрдам мекунед. мумкин ки бо як ҳамсоятон ба ёрдам мекунед. ҳамин муддати як кризис ба. ин ҳамин хел. мо бояд ки аз сар ин чиза гурзонем. халқи мо беҳад ҷанг аз сар гурзонд, мушкилӣ аз сар гурзонд. мо медонем ки дар ҳамин тарафҳои ҷануби мо чӣ хел рӯзҳои мушкилӣ, камбағалӣ буд, рӯзҳои гушнагӣ буд. беҳад қим буд. вай рӯзҳои худованд душман ба нишон натиҳад дига. солҳои 91, 93, 94. барои ҳамон илтимосе ки мо ҳозир аз шумо мегӯм, анамин чизи ман ҳамватанои азиз, пеш аз оне ки бо дигар дар бораи дигар мавзӯъ гап мезанам, бо як бор дига ба шумо муроҷиат мекунам. муроҷиати хуб мекунам. илтимос, агар ки шумо хоҳед ки дар ҳақиқат як баҳраи нағз баред, ҳамин суҳбати имрӯзаи ману шумо, илтимос, чат ба нанависед. вақте ки ман савол додам, фақат саволи ман ба ҷавоб медиҳед. ин як. дуюмаш ин ки 4 чиза нависта мумкин нест. якум, ман дар бораи дин гап намезанам. ман дар бораи религия гап намезанам. савол натиҳед дар бораи религия, дар бораи политика савол натиҳед, дар бораи националност савол натиҳед. реклама заниматься накунед инҷоба. мумкин не. фақат гӯш кунед, як чизи хуб саратон биёд, суҳбат мекунем. ман ин канал бо забони тоҷикӣ аст, бо забони русӣ нест. фақат дар бораи бо забони тоҷикӣ ман ин канала ба пеш бурда истодем бо ҳамроҳии ҳамин командамон ки халқи оддии худамо ба дастгирӣ шавад. халқи худамо ба як ёрдамаш расад. ба ҳамин мақсад. дарс дигар чи? мавзӯи дигар. ман гуфтам ки ҳунар омӯзед. анакун, шумо бояд ки ҳамин рӯз сар карда пеши худатон ба мақсад гузоред ки ояндаи ҳаётама ба чӣ сарф кардан мехоҳам. ояндаи ҳаётама ба чӣ сарф кардан мехоҳам. ояндаи ҳаётатона шумо ба чӣ мехоҳед ки сарф кунед? ба ҳамин мақсад гиреду нақша кашед. шумо фикр накунед ки имрӯз шумо пул доред, надоред, шароит доред ё надоред. ина фикр накунед. фақат нақша кашед. вақте ки шумо нақша кашидед, аста вай фундамент пайдо шудан мегирад. майнаи сари шумо ба. ҳаёти инсон ба ҳаме чӣ ду бор пайдо мешавад. як бор аввал майнаи сараш ба, дуюм бор ба ҳаёташ ба. ҳамин одаме ки имрӯз дида истодед, мана ҳамчун Сайдмурод мегӯну одамо ҳурмат мекунанд, ҳамчун муаллим гуфта, ҳамин инсон аз худо ҳам то аз модар таваллуд шудагиш нест.
ҳамин инсона ман аста аста сохтам. ранге ки шумо хона месозед, хишт ба хишт мемонда месозед, ҳамин шахсията ман сохтам рӯз ба рӯз, шабу рӯз кор карда болои худам. шабу рӯз кор карда ҳамин шахсията сохтанатон дар кор. шумо бояд ки худатона созед. ин беҳад заруртарин чӣ? ман мехоҳам ки шумо ҳам имрӯз як нақшаи ҳаётӣ кашед. як нақшае кашед ки ояндаи шумоя дурахшон нишон диҳад. сарфи назар аз шароити беруна, сарфи назар муҳит ба чӣ ҳаст? вақте ки инсон диққат вақте ки инсон гумон мекунад ки ҳаёти ман аз шароити беруна вобастагӣ дораду халос, вай тақдири худаш ба ягон вақт болош ба таъсир расондан наметавонад. не ки вақте ки шумо гӯед ки иншоаллоҳ парвардигор ба ёрдами худованд ман ҳаёти худам интихоб мекунам як направление дурусташа, худованд шумо ба ҳамон возможностя метиҳад, ҳамон қуввата метиҳад, ҳамон илма метиҳад. шумо ахотир набароред ки ягон вақт ахотир набароред ки худованд орзуя шумо ба намедиҳад пеш аз оне ки аввал шумо барои ҳамон орзуя амалӣ кардан қуввату илму шароит додагӣ набошад. шумо барои ин камтар худатон қатъи кор кардан дар кор ки ҳамон ресурсое ки дар кор аст ҳамон чизҳоя ёбед. ин чӣ гуфтаги гап? Ин гуфтаги гап ки ҳамон вақте ки худованд дар дили ҳар як инсон як умеду орзуя меандозад, пеш аз оне ки ин орзуя дар дили инсон андозад, ҳамон ба шароита уже месозад. фақат ҳамон роҳи дурусташ қатъи аги карда равед, худо хоҳад ва шумо меёбед. як рӯз на як рӯз. ин чӣ мешавад? сеюмин дигар чизе ки мехоҳам ки шумо фаҳмед, меёбед китоби манам тарзи фикронаи мардуми камбағали сарватманд. тарзи фикронаи мардуми фикронаи камбағал сарватманд. ҳозир ман китоби ман ёфта шумо нишон медиҳам. мана ин бо забони тоҷикиш аст. мана ин китоби ёфта хонданатон дар кор. бо забони тоҷикӣ. тарзи фикронаи одамҳои сарватманд ва камбағал. сарватманд гуфта мо одами пулдора намегӯем. ё камбағал гуфта одами бепула намегӯем мо. чӣ гуфтаги гапа сарватманд ё ки камбағал? сарватманд нигоҳ кунед, камбағалӣ ин бепулӣ нест. камбағалӣ ин тарзи фикронаи инсон аст. сарватмандиам ин шумораи пул нест. ин тарзи ҳаёт бурдан аст. вақте ки шумо ин китобро хондед, ман намегӯям ки одами сарватманд вай аст, доно ҳаст ё ки одами хуб аст, одами скажем сарватманд набудагӣ вай камбағал аст ё гунаҳгор аст ё ки ганда аст. не. вақте ки мо дар бораи одами сарватманд мегӯем, мо ҳамон одаме мегӯем ки ҳаме кадом шароите бе ки нафтаду кадом мушкиле бе ки нафтад роҳи ҳисобаша меёбад, роҳи наҷоташа меёбад, чиба ки ақлаш пурра ҳаст. анами инсона мо сарватманд мегӯем. ҳамон инсоне ки фаҳмид ҳаёташ ба ки худованд вай ба чӣ хел ҳунара додагӣ аст, ҳамон ҳунара ёфт, ҳамон ҳунара инкишоф дод, муваффақ шуд. анами инсоне ман одами сарватманд мегӯям. одаме ки пул дорад ҳамаш сарватманд нест бачаҳо. ман бисёр одамҳо дида гастам, пул дорад, не ки ягон вай надорад, ягон бузургӣ надорад, ягон чӣ надорад. ростига ана барои ҳамон анако чӣ гуфтани гапам? ман мехоҳам ки нигоҳ кунед, дар ҳамин шабу рӯз ман якчандта вай дорам, якчандта анализҳои хуб дорам, мушоҳидаҳои хуб дорам. 60-70% ҳамин бозори биносозе шаҳр дар ҳамин Россия ё дар дигар ҷо, именно Россия 60-70% бозори ҳамин биносозе, то есть строительство, бисёраш ба тоҷикҳои узбекҳо кор мекунанд. не ки як чиза аҷоибаша ман дидам. медонед чизаша? агар ки ҳамин тендерба, агар ки ҳамин 100,000 ё ки 100 миллион рубле бошад, ҳамин як объекта кардан 100 миллион рубл, мана мисол бетонаша задан ё ки шкатураша задан ё ки ягон не знаю кирпичи фасадаша задан ё ки ягон 100 миллион рубл бошад, агар ҳамин 10-15 миллионаша метиҳанд бачаҳои тоҷику узбек ба 80-85 миллионаша ҳамон компанияҳои миёнарав мегирад. не ки кора мардуми мо карданай. чиба ки коғазаша дигаро карда истодай, чиба ки халқи мо фаҳмишаш ин ба нарасида истодай. ман мақсади гапам чӣ? шумо бояд ки якҷоя шуда нигоҳ кунед, ҳар як панҷа, ҳар як лилак якта ба якта худаш
қувват надорад. вақте ки ин хел аст вай қувват дорад. 5 та 10 ти шумо аз дарунатун якта мефаҳмидагита аста аста ҷудо куну хонон коғаза ёд гирад, документатсия ёд гирад. якта объект ага худатун бад кунетуну якта тендер ага худатун буретун вай беҳтар чем 20 та тендер ба 10 сол кор кардан. ман чиба ин гапа гуфта ин маслиҳата дода истодиам? чиба ки ман дидам ки кадом шароитҳо ба муҳоҷирои мо бисёр даромади хуб мегирад. сохмона қапида гиретон, не ки коғазаша ёд гиретон. чиба ин гапа мегум? чиба ки мардуми худи такҷои Россия кори сиёҳ кардан ба хушаш нест. значи ин ҳамин гӯши бозор холиай барои халқи мо шансай. дуюм, мардуми Украина намебиёд, мардуми уже Беларуса намебиёд. во ҳамаш вай бурафта истодааст. Молдавия намебиёд Россия. аксе ки курс пас бафти во ҳамаш Европа бурафт. курс ки поён шуд ва ё ҳамаш Европа бурафт. солҳои 96-97 ман ки дар Россия мардикор будам, ҳаме корҳои пулдор ба ҳамин украинсою ва ё будан. Молдавиян будану, Болгария буду, ва ё будан Беларусон. ҳозир ино нест. ино ҳамаш вай ба бурафта Европа кор карда истодай. ман диданам. ин бозор барои шумо холиай. накун барое ки вай ҳамун строительни компания срокаш ба вай здания спорад, вай ҳақиқатан маҷбур аст ки шумо кор багирад. не ки салак агар шумо фаҳмеду шумо якдигаротон агар ки мушаҳин накунеду пас ба назанед коротон пеш мерад. гандагии халқи мо ба ҷое ки иттифоқ шуда якдигараша дастгирӣ карда пеш баравад, нархи якдигариш пас ба зада фуровардагӣ. ин якумин бозоре ки халқи мо хеле ёрдам мекунад ин строительство. қапида доретон. ин як байни 10 сола 20 солава шумо я пеш ба мебарад, не ки коғазаша ёд гиред. аз 5 та 10 ти шумо якта ҷудо шед коғаз, як кас фақат коғаз қатӣ кор кунад, як 2 ма 3 ма 5 ма пас ёд мегирид, натарсетон. дуюмин направление ки ман дида истодам дар ҳамон шаҳрҳои Русия ки кор мекунад халқи мо, таксия қапида гирифтагӣ. инам хеле хуб. а кори сиёҳ такси беҳтар. мошини худат бимехари худат таксисти карда мегарди, вай беҳтар аст чем мардикоре карда азобе кори сиёҳ ба кор карда азоб кашиданад. вай беҳтарай. анакун сеюм ба бисёр бачаҳо савдо ба гузашта истодай. савдо ба гузаред. натарсида савдо ба гузаретон. савдоа бисёр кунетон. ман бисёр дарс метиҳам дар бораи бизнесу дар бисёр чизҳо. имрӯз дарс пагаҳ забони русӣ қатъӣ мешавад, дигар каналамо фардо бо забони тоҷикӣ. 10 рӯз ман ба забони тоҷикӣ гап мезанам. як рӯз пас ман унҷи ба мавзӯъҳое дорам ки чӣ хел аз чӣ сар кардан дар кор, чӣ хел бизнеса сохтан дар кор. ман ҳозир фақат дар бораи ояндаи перспективи шумо гуфта истодиам, дар бораи ки шумо ҳамин карантин зиқ шуда нашинетон. фаҳмидед? бозори сухафрукти тамоми дар ҳамин Россияи дигар ҷо бозори сухафрукти дар дасти мардуми мо ва қапида доретон. аз даст надед ин чиза. не ки ҳаме қадар нарха поён ба зада фуровардетон ки 5% монда истодааст. чиба? ки ин кора кард? халқи худа мо карда истодааст. чиба? намефаҳмӣ. шумо ба ғайр аз шумо дигар кас нест онҷо ба. шумо дуруст карда пеш ба рафтан гиред. ман медонам ки ҳамин харидор ҳеҷ маҳал аз Новосибирск намерад ки аз Екатеринбург харад ё ки аз Москва намерад ки аз Подмосква харад. шумо худотона поён ба назанетон. қапида доред нархонаботона. қапида доред бад коратон пеш мерад. наоборот боло ба бардоштан гиред ки ҳам шумо пул кор кунед, ҳам дигар ҳамзабонотон кор кунад. ин беҳад зарур. ҳамин направление гуфтагиам қапида доретон. ин беҳад зарур аст бачаҳо. вот анакун хона ба ки телефон мекунед, додару хоҳар, хешта борба, ҳамаш ба фаҳмонда тиед. пуле ки дар дастошон ҳаст расход накунад. шумо диданед ки дар Россия дар дигар ҷоҳо, мисол дигар Давлатов ба дида истодед ки чӣ хел мушкилиҳо ба омада истодааст ҳамин кризис. ҳамаш ба фаҳмонда тиед ки пасандоз карда мон. чизи зиёдате нахарад, ба шумо ба таъин накунад пулёб. ҳамин як 3 моҳ, 4 моҳ, 5 моҳ қаноат кунед. кам ба қаноат кунедон бачаҳо. анакун бисёри шумо ки дар дигар ҷоҳо зиндагӣ мекунед, як фикри худатона накунед. фикри ҳамон бачаҳои фарзандҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, додару хоҳару хеш таборато накунед. чиба ки инҷиба даромад нест. дар Тоҷикистон веҳо даромади калон надорад.
шумо воба бояд дастгирӣ кунед. Яке да ҳамин шуду худо накунаду ҳамин карантин дар Тоҷикистон биёяд, шумо бояд ки апораи халқи авлодатон бошед. ин беҳад зарур. ҳеҷ гап не, як маҳ кафе наравед, хона ба хӯрока хӯретон. ин беҳад зарур бачаҳо. ояндаи миллати мо фақат меҳнат кардан бааст. ояндаи меҳнати мо, ояндаи миллати мо анамо аз паси шахсое ки якдигараш қати кор кардан метон. иттифоқ кор кардан ба. охирон чизе ки мегум, баъд саволҳои шумо ба ҷавоб мегум. ҳар як мушкиле ки ба саратон мебиёд, кадом хеле ки мушкиле ки ба саратон набиёд, ҳавая қабул кардана ёд гиред. ҳар як вазнине ки ба саратон мебиёд, ҳавая қабул кардана ёд гиред. ва ҳамон мушкилия табдил диҳед имконият ба. ҳамон мушкиле ки ба саратон мебиёд, табдил диҳед. вақте ки шумо ин кора як бор кардед, нервни системаи шумо бақувват мешавад. ду бор кардед, худатон ба боваритон зиёд мешавад. се бор кардед, 5 бор кардед, аста аста шумо ҳис мекунед ки дар он ба шумо хушбахтед. ман чӣ гуфтани гапам? ман гуфтани ҳастам ки ҳар як мушкиле ки ба сари инсон мебиёд, ин як сабабе мешавад ки шумо донотар шавед, баақлтар шавед, тавонотар шавед. ин сабабе мешавад ки шумо ё як корхона месозед, ё ки пул кор кардан ёд мегиред. фаҳмидед ме? ягон вақт шикояти ҳаёта накунед. ягон вақт шикоят аз болои тақдир накунед. ҳама вақт пастию баландии зиндагӣ ба шукр гӯед. қабул кардана ёд гиред. ду худатон ба хулоса нависед. ман ҳамин мушкилӣ ба афтидам. чӣ дарс гирифтам? ман ҳамин мушкилӣ биромага, пас аз ҳамин мушкилӣ биромадан чӣ ба даст меорам? ман чӣ мехоҳам ки дар ҳаётам пайдо шавад? мана ин хел ният карда ки кардан гирифтед, шумо мебинед ки тамоми мушкилие ки ҳаёти шумо ба мебиёд ва як рӯз на як рӯз фоидаша мерасонад. чуба ки парвардигор нақшаи худаш аст. банда ин чиза фаҳмида наметавад. ақли инсон камай, ҳаёти мо кам да, барои ҳамо мо ин чиза дида наметоем. барои ҳамо қабул кардана ёд гиред. вақте ки инсон ҳаме мушкилие ки ба сараш қабул кардана сар кард, вай аста аста аз болои ҳам мушкилиҳо ғолибият пайдо кардан мегирад. не ё агар ки шумо зиқ шудед, ҳаёта лаънат кардед, чӣ қадар зиқӣ кардед, ҳаме қадар мушкили ҳаётатон зиёд шудан мегирад. ман якта забони тоҷикӣ ба лозунги хуб дорам. зиқ шудӣ мурдӣ. зиқ нашав. зиқ шудӣ ҳаётат дузах ба табдил меёбад. зиқ нашав. ҳаме чизе ки мебиёд қабул кардана ёд гир, сабр кардана ёд гир. сабра ёд гир. таъна накунед халқу давлата, таъна накунед тақдиратона. ин хел накунед. ҳама вақт вақте ки инсон ҳар чизе ки шукр кунад, ҳамон чӣ ба аста аста зиёд шуда бурафтан мегирад. саломатитон ба шукр кунед, ватан доштаги мо ба шукр кунед, шукри оромие ки ватан мо ба шукр кунед. ман гуҷо ба имрӯз фаҳмидам ки бачаҳо омадан ман ба гуфтан ки фейсбук мега гуҷо ба нависидан ки ягона давлате ки дар ҳозир дар давлатҳои шӯравӣ коронавирус омадагӣ нест ин Тоҷикистон. ин ба шукр кунед он. фаҳмидед? ин ба шукр кунед. ҳаст. ҳама вақт шумо меёбед причина ки барои шукр кардан вай кардан. не ки ман намегӯям ки шумо бекор истед, ҳаракат кардан дар кор. баъд худо хоҳад меша. анакун маслиҳати асосие ки мехоҳам шумо батиҳам. ин гапи мана дуруст фаҳмедон. халқи мо, халқи мардуми тоҷик, халқи зиракай. не ки халқи профессионал нест. аз сабабе ки халқи мо зирак аст, ин кор ба чақа мешавад, вай кор ба чақа мешавад, ин кора даст мегирад, вай кор аз пасаш мешавад. не ки ягон кор ба чуқур профессионал нест.
барои ҳамон кадри бақувват ёфтан нашуда истодааст. Барои ҳамон мо чӣ гӯям профессионали бақувват кам. Ман корхонао мекушам, дар ҳамин Тоҷикистон манам корхона дорам, дида истодиам. ё ки камутум кора фаҳмад, характераш мушкил, қатъи вай забон ёфтан қиин. ё ки характераш одами нағз, бачаи хуб, не ки кора кардан наметавад. Профессионал шудана ёд гирифтан дар кор. Маслиҳати асосии ман шумо бимараем, як направление выбор кунед, интихоб кунед, як направление. Ҳавая қапида аз сидқи дил меҳнат кунед, ҳавай ба ки ҳамон чӣ ба мутахассиси бақувват шавед, халқи мо ба ин намерасад. Вақтотуна сарф накунед ҷурабозӣ қатъи, кӯчагарди қатъи, интернет ба шиштан қатъи. ҳамон як соат мутахассис бақувват шудан дар кор. Як ҳафта исун кор кунам, як ҳафта урӯ кор кунам, ин хатти шумо обод шудан наметавед. аз сабабе ки халқи мо зиракай, халқи мо зиракай нисбати мардуми дигар середниазе. Бовар кунед ана. Барои ҳамон мо сал корчалонем. Не ки мо профессиональный илм надорем. Ман корхона карда дида истодам, гашта дида истодам. Вазифа мети мебиёд вокруг да около гапи бисёре мезанад, не ки мағзи гапа намефаҳмад. Чуқур намефаҳмад. Ман ина дида истодам ҳар рӯзе. Барои ман орзу мекунам ки халқи мо имрӯз сар карда ҳар яки ману шумо манам ҳамин хел, манам мехоҳам ки профессионал бошам. Диққат кунед он. ҳамон ҷамъияте ки ману шумо орзу мекунем ку, ҳамон Тоҷикистоне ки ману шумо орзу мекунем, ҳар якти ману шумо аввал ҳамон хел шахсият шуданам мо дар кор. анамина худатон ба як коғаз ба нависта гиреду, ҳамин ранги ҳамон чӣ гӯм устави ҳаёт карда гардед. қонуни ҳаёти худ карда гиред. ҳамон ҷамъияте ки ту орзу мекунӣ, аввал худат ҳамон хел шахсият шав. анамуна гирифта хонда гаштан гиред. доимо. ҳамина ягон вақт аз дастатон намонед. аз кадом ватане ки ту орзу мекунӣ, ҳамон хел ватана соз. аз кадом миллате ки ту орзу мекунӣ, ҳамон миллата соз, худат соз. чуба ки ту анамон намояндаи миллат худат ҳастӣ. барои ҳамон ҳамин сар кунед. сарфи назар шумо коргаред, донишҷӯед, касе набошед, ҷони ширинам. анакун ман 5-6 та саволи дурусте ки инҷа биёд ҷавоб мегӯм. не ки савола дуруст додана ёд гиред. мана мисол саволои ин хеле натиҳед. чӣ кор кунам ки ҳаёти ман нақш шад? барои ки ҳаёти ту нақш шад, нақша каш. ҳамон як соҳая интихоб куна, ҳамон ба илм омӯз. ҳаётат нақш шуда мебаравад. вақте ки шумо ҳаматон якбора менависед, ман бовар кунед хондамам успел намекунам. ҳозир як илоҷ мерем. бачаҳо администратсияи Само комментария доштан метавонед ме? як кас нависаст ки ман мошин харида фурӯшам, корам пеш мерад ме. Не, вақти кризис ба ин кора накун бача. вақти кризис фақат шумо чӣ кор кунедтон? компанияҳое созетон ки курьера шавад, доставка кунад. интернет магазинҳо созетон. агар сохтан наметавонед, интернет магазинҳо кор бадаретон. курьер ба кор кунед, интернет магазин ба кор кунед, мана ин кора кунед. агар дар дига Давлатов бошед, дар Россия дига ҷо бошед, ана хӯрока ба кор кунед, мана ҳамон услуга, хизматрасонии медицина ба кор кунед. ин чизҳо кризиса легко пережит мекунанд, ҳам пултун мебиёранд, ҳам ҳама вақт востребование мешед. агар ки дигар кор мекардед пештатару ҳозир коратон якбора поин ба фурӯмад, ҳамин соҳа бабинед чӣ кор карда метавонед. ҳамин гуфтагиҳои ман ба курьера кушодан дар кор, компания ки курьери доставка мекунад, чуба ки осунтар аст, ягон мушкиле надорад, навигатора мемонед, телефона мемонед, велосипед қатиам бурдан мегирад, ё ки он вай қати моторола қати, ё ки мана ин такси ба кор кунед, пули налични мешад. ҳама вақт вай такси ба сероно пул ҳаст, пули налични аст. ана ин хӯрока, медицина, ҳамин направление кор кунед. коратон пеш мерад. мошин хорида фурӯхтан қиинтон мешад ҳозир. баъд аз кризис мумкин бо чӣ бод? инҷи ба саволо забони русӣ қатъи ҳаст. ман паго забони русӣ қатъи будагишо паго ҷавоб метиҳам. ҳозир тоҷикӣ фақат ҷавоб метиҳам бародаро. устоз дар ҳамин забон бо кадом соҳа хондан дар кор?
ба кадом соҳа хондан дар кор? Як гала соҳа. Аввал забона ёд гиред. Сета забона шумо омӯхтан дар кор. Ақаллан якташа омӯзед. Русе, хитое, англисе. Як. Дуюм менеҷмента ёд гиред. Чӣ хел кора ташкил кардана. Программистия ёд гиред. Инженери ба қувва шед. Ҳамон соҳа бахонед. Соҳаи селски хозайство бахонедон. Соҳаи кишоварзӣ ба беҳад ба қувват шавед. Геология омӯзед. Ҳамин кӯҳҳои Тоҷикистон дар тагаш як чӣ ҳаст. Агар омӯзед ҳамин чиза дурусташ қати кор фармед вай беҳтарин чизҳои бовар кунед ана кун технолог шед. Технологҳои ба қувва шед. Пур аст. Ҳамин Тоҷикистон як гала кор меёбед агар шумо технолог ба қувват бошед. Нест дар ҳамин ҷи. Технолог а ҳисоби продукт ба, а ҳисоби текстил ба, а ҳисоби любой направление, стройматериал ба, любой соҳа ба. Технолог ба қувва шавед. Салом, мо 40 000 сомон дорем. Чӣ бизнес кардан метавонем? Ҳамон бизнеса кунед ки, ҳамона мефаҳмед. Кадом бизнесе ки шумо фаҳмишатон ба қувват бошад, пулатон нест намешад. Не ки шумо агар ки ҳамин пулатона дар дигар ҷо инвестировать кардед, ягон соҳае ки шумо намедонед, пулатон нест мешавад. Барои ҳамон 40 000 агуҷо кор кардаги ҳастед, значи шумо ҳамон ҷи ба ҳамон кора мефаҳмед. Ҳамон кора беҳтар аст ки шумо ҳамон ҷи ба инвеститсия кунед. Ҳамон кора зиёдтар кунед, ҳамон кори кардааст. Агар шумо ойлик карда ин пула ҷамъ кардаги бошед, значит мана мисол муаллимӣ карда кор кушад, ҳамон кора кардаги бошед, ҳамон дополнительный курс кушед ҳамон соҳаи худатон ба. Агар ки шумо ҳамона намедонам пиёз кориште ё хоҷаги деҳқонӣ ба карда ҳамон 40 000 кардаги бошед, ҳавая зиёдтар кунед. фаҳмидедан? Агар ки ва савдогарӣ карда ин пула ҷамъ кардаги бошед, савдогарӣ зиёдтар кунед. Мақсади гапи ман ки агуҷое ки он пула кор кардаги ҳастед, шумо ҳамон ба рискаша медонед. Агар ки дигар ҷо ба мондед, рискатон зиёд мешавад. Ахотир набароред. Пул кай ба нест мешавад? Агар ки шумо як соҳа ба монед ки таҷрибаи коре надоред. Вақте ки корофтодо шудаги нестед, таҷрибаи коре надоред ва пулатон нест шуда мебуравад. Ассалому алайкум устод, дар ҳамин замон бо кадом соҳа хондан дар кор? Ман гуфтам дар ин бора. Бо чӣ буд? Хорошо, Дармон Ниёзов, таджики ненавистец, русский ненавистец. Что вы имели в виду? Купить на те продукты, вещи, которые можно легко обнаружить. Ликвидные вещи, ликвидно. То есть, ҳамон чизе ки легко фрухтан метояд. Мисол, чӣ дар назар дорам ман? Мана мисол, агар ки шумо либоси бисёре харида бошед, фрухтан наметоядаш. Ё ки ягон участкаи харидагӣ ҳастед ки ё ҷои кӯҳба, ё таи дурба ҳаст, ё аз шаҳр берун ба, фрухтан наметояд. Ё ки ягон вай харидед, ягон машина харидед ки қимат аст, арзунтар фрухтан ба, зарар қати мефурӯшед. Конечно, ҳамин чиза зарар қати фрухтан мумкин. Мана мисол, шумо хонаи бадабдаба кардед, коттеҷи калон сохтед, вай фрухтан наметояд. Чӯба ки ҳаме мардума пули калон нест ки харадин хеле чизҳо. Салому алейкум, ман камтар пул дорам, буқа харам бизнес кунам ё ин ки гови ҷӯшо харам бизнес кунам дар Тоҷикистон? Маслиҳати шумо дар кор. Бародари азизам, хеле хуб. Ана кун, ду варианташ аст. Шумо ҳамин соҳая мефаҳмед ё не? Ман аввал шумо ҳам як одаме ёбед ки агар ки хоҳед ки барои гӯшти ферма кашида тарбия карда вай кунед, аввал ҳамон мутахассисаш ёфта маслиҳат кунед ки шумо ба рецептш нависта тияд. Барое ки фермаи гӯшти кушоед, 5 та чиза донистанатон дар кор. Яком, кадом парода ҳамон территория шумо ба нағз гӯшт мегирад. Агар шумо дигар хел пароди гова хариду, ҳамон территория худатон ба 1000 кармитам кунед, вай фарбеҳ намешавад, гӯшт намегирад. Яком, парода правилно вибор карданатон дар кор. Фаҳмидед? Дуюм, рецепташа. Чӣ хел рецепт сохтан дар кор ва ба ухаживат кунед. Сеюм, ветеринария ба қувват ёфтан дар кор. Зоотехник амон вай да, ветеринар. Духтури ҳамон ҳайвоне ба қувваташ ёфтантон дар кор ки ва доимо нега карда истад. Агар ки гӯшти мекардаги бошед. Чорум, бозораша куҷо ба мефурӯшед ва донистанатон дар кор. Ки доимо контрол карда истед. Доимо. Панҷум, ҳама чизи вазнинтараш ин панҷум. Ҳар хел гова нахаред. Шумо бояд ки ҳамин бозор барафтед ки дидед ки 20 та гов аст, 20 та буқа аст, ҳамон гуфтаги худатон, якта дурусташ аст. ҳамон якта дуруста харед. 20 ва чақа нашед. Мумкин ки шумо 2 3 4 5 ба баъд аста-аста ҷамъ мекунед ва пур мекунед. Не ки ҳамон гуфтаги мана кунед, кортон пеш мерад. 20 та якташ касалиҳа, якташ зоташ пародаш не то, якти дигаши нагиред. Фақат яккачи наша гирифта тарбия кунед, худо хоҳад нағз мешад. Агар ки фирмаи ширӣ мекардаги бошед, уже технология дига, подход тамоман дига. Барои шумо фаҳмидантон дар кор чӣ ба бизнесаш сохтан метояд. Шира фурӯхтан осон боша шумо ба. Гови гиред, гови ҷӯшҳои шира вай кунед.
не ки шири хомам просто нафурӯшед. ҳаваам ҳаракат кунед ки ё сметана карда ё чӣ карда фурӯшед вай беҳтар. Не ё агар ки кардан наметавонед, шароит надоред. Дидед ки мисол наздикатон ба ясле аст ва ҷои кӯдакона аст, баъд гови ширия кунед. Кадома шумо ба осонтар аст, рискаш камтарай. ҳамонаша карданатон дар кор. ман дар соҳаи фурӯш ҳастам. 2 магазин сухафрукти дорам. барои боз корҳо ба пеш рафтанаш як маслиҳат диҳед. Конкретный вопрос додан дар кор, бародари азизам. барои корҳо пеш рафтан сеюмаша кушо, чорумаша кушо, бародари азизам. панҷумаша кушо. Автоматизировать кун системата. Полная автоматизация кун. чуба ки то автоматизация накунӣ, проверка кардан наметавонӣ, контрол риск кардан наметавонӣ. ман медонам ки бисёр бачаҳое ки сухафрукт магазино доранд, основном чӣ кор карданд? Хеш 2 та хеш табора бурдагӣ, вай бечоро кругле сутка може ба 6 тагӣ ай. Кругле сутка. мақсади гапи ман ки на выходной дорад, на ягон чӣ дорад. анакун бисёр торгови центрҳо агар ки Россия маҳкам кунад, бизнесатон торгови центр бошад, беҳад қиин, беҳад мушкил. барои ҳамон чӣ кор кардан дар кор? аввал команди бақувват месозед, ассортимента бақувват мекунед, витрина дуруст мекунед, баъд 4, 5, 6 дигар магазинҳои кушодан мегиред. баъд кортон хеле нақс шуда мебаравад. автоматизация, технология. гапи мана дуруст фаҳмед. Технология ёд гиред. вақте ки ва сохтед, 3 та 4 та магазини 50 та кардан метавонед. устоди азиз, мегуфтед сфераи фастфуд дар Россия ояндаш чигуна аст? Дар Россия оянда хеле хуб аст бачаҳо. чуба ки ҳамин маладиёш худи Тоҷикистон ба фастфуда хӯрда истодааст. ман намедонам, ҳамин кӯдакои худам қатива мерам, кафе мерам ё ресторан, ман оши плов заказ мекунам, нигоҳ кунам во питса заказ карда истода. фарзандҳои худам ҳайрон шуда мондам он рӯз, бовар кунед, нигоҳ кунам во чӣ заказ карда истода, ё гамбургер, ё питса, ё ки манам фри, ҳамин хеле чизҳо заказ карда истодааст. ин чӣ гуфтаги гап? ҳамин Голливуд, культураи Запад, нигоҳ кунед, ману мо дигар либоси миллӣ пӯшида намегардем. либоси миллӣ ранги вай шуда монд, ранги эксклюзив шуда, фақат ягон барномаҳои давлатӣ ба мебароту, як саҳна ба артисо мепӯшану, ҳамтур бурмада монд. хонаҳои мо уже хонаи миллӣ нест. аста хонаҳо ҳамаш дига шуд. хайтек, евроремонт, мана ин хел шуда бурафт. натижаи потолки, аста хонаҳои мо дига шуда бурафт. либоси мо дига шуда бурафт. ана акун як чизе ки мо ба мондагӣ буд, ҳамин таомҳои миллӣ монда буд. ҳамонам оянда ҷавонои мо дига шуда бурафт. чуба ки халқи мо, культураи мо наомӯхта истодай, паҳн накарданай. ман метарсам ки фардо ба ҷои Абдурашид Раман мешаду, ба ҷои чӣ гум Ҳасанҷон Ҷек пайдо мешаду, ягон ти дига ҳами хеле номоён. бо мана хитоиҳо зиёд шудан, мистер Лиу пайдо мешавад. тоҷикои худо мусофирӣ ба гашта фақат ганда карда мегарданд ватана. як рӯз на як рӯз мебинед ки ҳамсоятон мистер Лиу баъд зиқ мешед. барои ҳамон мо бояд ки ина фаҳмем. мо бояд ки ватана мо ба хизмат кунем. мо бояд ки миллата моя эҳтиром кунем. ин беҳад зарур. барои фарзандҳои оянда мо ҳамаи урфу одатҳое ки тоҷико бой хонатон ба кардан гиретон. беҳад зарур аст. бовар кунед, беҳад зарур аст. не ки ана чизе имрӯза технология фарзанд ба ёд тиҳед. фарзанд ба ёд додан дар кор. бачаҳое ки тавоно ҳаст, мебарад дар Тоҷикистон мерад, мисол давлатҳои бегона мехонад, вақте ки хонд гашта намебиёд. чуба ки унҷо ба осонтар зиндагӣ кардан, мумкин ба роҳаттар, мумкин кадри хуб аст унҷо ба осонтар аст кор ёфтан. мумкин, ман намегум не, мумкин дуруст, не ки ин вақтинча. чуба ки шумо фикри шумо қатъе бизнесои ман Тоҷикистон ба осон аст ё дига ҷо ба? Конечно дига ҷо ба. не ки ман бизнесменам Тоҷикистонам карданам, дар дига ҷо кор карданаму инвестисия Тоҷикистон ба оварда истам. кам бисёр не кам. чуба ки ман чандин боро ҳаракат кардам ки хештаборам ба ёрдам кунам, ҳамсояҳом ба, дигар мардум ба, талабои мактаб ба. баъд фаҳмидам ки пул қатъи шумо ягон кас ба ёрдам кардан наметавонед. як бор пул метиҳед, вай пула гирифта як бор хӯрока мехӯрад, ба ҳамин нес мешад. вай пула гирифта як бор як проблемаша ҳал мекунад, тамом. фикри шумо қатъи вақте ки вай камбағал ба пул додед ё ки додару хоҳаратон пул додед, вай ҳамон пул қатъи тамоман проблемаҳои ҳаёти вай нес мешад? не.
як ҳафта пас бо такрор мешавад проблемаҳо, як сол пас бо такрор мешавад проблемаҳо. ман ҳамин кора кардагӣ. баъзе вақт мевақте ки мебинам ки ҳамон комментарҳо баъзе бачаҳои тоҷик менависад ки маълим шумо ки ба як камбағала дастгирӣ ки хуна кунед. ман як камбағал ба хуна мекунам, ҳами вай ба кардан наметавом. ман якташа операсияша кардан метавӣ, як кас ба дастгирӣ, ҳами вай кардан наметавӣ. ягон вақт ахотир набуроред, пул хатти шумо проблеми камбағала ҳал кардан наметавед. фақат илм ҳал мекунад камбағалия. дигар ягон чиз дига ҳал намекунад. худатон дар баъзетон дар муҷоҳиратӣ кор карда истодед. додар хоҳар ба пул рой мекунед. ҳаёташ дига шуд? Не. ҳар горе ки бо бепул мемонад мегӯд пул те. дигар ягон чиз дига намегӯд. ман ҳозир ҳамин хел хулоса ба омадам. аз соли 2001 буд ё 2002 буд, як бор ҳама хештаборама ҷамъ карда фаҳмондам. гуфтам бродаро, оянда ҳаёт дигар мешавад. بیاد آستاستا کم کم پول جمع میکنیم و اول یک تاتون با بیزنس میکنیم، با جمع میکنیم دوم با بیزنس میکنیم، با جمع میکنیم سیوم تون با بیزنس میکنیم. تو با رستوران کشیم، تو پاور بقوت، تو با خوجگی دیقانی داری بیاد تو با پول جمع کنیم تیم دیگه پول نگی کردیت وای نگی این کاتون وای ام خودت کار کن. سیومش با گپی من هیچ کی گوش نکن. 2000 یا 2001 بود یا دوم بود خاطرم با من از نیست. با دوم بار سه بار همین کارو من کردگی. 2004 کردم، 2007 کردم. همه خشت بارم جمع کرده. بعد فهمیدم که نه نمیشه این خیلی. با من خلاصه با اومدم که نه. با من گفتم اگه شما نمیخواهید حیاتتون دیگه کردن، значит من همراه شما نه. من حیاتم دیگر میکنم خودم. با من خستم و رفتم و مردم بیگونه آستا آستا تربیت کرده. چی خیلی خودم برای این بچه‌ها تربیت کرده. آستا گرد دنیا خودم با میلیونر ساختن اثر کردم. توانا بچه‌ها گردت بباشد آسان است حیات. اگه چی خیلی من خشتبارم با یاردم کرده استودیم. از درون خشتبار نگاه کرده میبینم کدومش میفهمد. هوای است دعوت کرده یک ما دو ما سه ما یکون کار با گرفته نشون دادم میگیرم. بینم که میفهمد است یاردم میکنم که یک تا بیزنس کشوده میتیم. یاد میتیم 6 ماه 7 ماه 1 سال. میگم کن تو کرده رفتنگی. با دویمش است میقپم. با سیومش همین یک 10 ساله با 10 تا 20 تاش به یاردم کنم که یک تاگی بیزنس کنند وای بهتر چیم وای به میبی شما کمک پول میتید. همین کامنترهای من با دیگه میگه پا میخوام که همین مردم تاجیک وابشی ننویسن. که مثال کدوم یک آدم با یاردم کردی چیکار کردی خودی که شما من با خودت سودیا باشید این نازنیم بچه‌ها. من آرزو دارم. من میگم نقشه خودم. چون که من نقشه‌ام از تحت دل که خداوند یاردم میکنه. من خدا خود 100 تا فرزند تاجیکم 100 تا فرزند با فهم با علم من است خدا خود تربیت میکنم هر صاحب دیگه دولت‌های دنیا با برده میخونونم. ممکن یکتاش گیولوگ است، یکتاش ممکن انجینیر، یکتاش ممکن که یگان چیگم دکتر، یکتاش ممکن که هم کس دیگه. من لوش بهترش همون زکات بیزنس‌های خودم که جمع میکنم من همینو میتیم. من آستاستا میخوام 100 تا کادر خوب تیار میکنم آستاستا هر گوشه کنار تاجیکستان حاضرش به 8 تا یافتم. یکتاش دکتر است، دکتری بقوت، یکتی دیگهش دو تاش دکتری بقوت است. یکتاش کن رژیسور بقوت میخوام که دنیایی شود. یکتی دیگهش خیمیکی بقوت است. من میخوام بچه‌ای که حیات میخواد که حیاتش همین با تئاتر و علم و موزه و شخص میدونید شخص بزرگ شم من همین خیلی آدما میکنم. اگر شما همین خیلی بچه دونید نزد من برای کنید کارخونه من برای کنید من خودم صحبت میکنم خطش لیچ نه خودم صحبت میکنم لیچ نه خودم میفهمم نه من بیدم که وای علم دارد و نه که وای توانایش است و پدر و مادرش پولش دادن میتود وای خودش کند من هم بچه دستگیری میکنم که وای بیچاره خدا علم داده است و نه که شرایط ندارد چرا که من 95 سال 96 سال 3 تا مکتب عالی پرتافتم از سببی که علمم بود و نه که پول نداشتم. اگر که من با یک کس ممکن قبطم میشد و همون وقت من با سالا که دستگیری میکرد ممکن که من 22 سال عمرم این خیل وقت کمتر تو ممکن 10 سال با من خیل میشدم رنگ امروزه برای من میخوام من خیل بچه تربیت کنم. آدمی که بیکار است نگاه کنید کدوم آدم با یاردم کردن در کار اینوالید با یاردم کردن در کار و خدا اینوالید کرده شرایط ندارد کار کردن با نیکی وقتی که من میبینم که بچی توانا 4 اشکال بتون حسن رساقتی کفت بازوش رنگ رستم داستان است میبیاد میگه من با یاردم کن
من نفرتم میبیاد. باور کنید نفرتم میبیاد. تو اینوالید نه، تو پیرمرد نه، تو میدونید تو آدم یک جوه نه، چه خیلی تو وای میپرسی؟ تو با خدای کنن یک روز نه یک روز اگر که همین خیلی آرزو کنی خداوند تو انمو خیلی میکند، کسله میکند، جوگگی میکند یا به دست و به پا میکند. یک اواره یک چی با میافتی بعد انمو خیلی دستنگر شده میمونی. در خداوند تو با دست گرو داده است، پای روا داده است، چشم بینا داده است، را مهنت کن. تو که خیلی زندگی کردن میشد. ما یاردم میکنیم فقط کدوم انسان با همه آدمی که دیستیویتنا خداوند علمش داده است زورش نمیرسد. انم بچه دستگیری کنن. چون که یک تا این بچه، یک تا دکتر باقلا تربیت کردن، یک تا انجینر بقوت تربیت کردن، یک تا معلم بقوت تربیت کردن، وای هزارها انسان با یاردمش میرسد. وای بهتر است من با چیم یک کس بگرفته پولتیم که خیزه درواد پروست توی کند. من با این چی در کار نیست. من برای این شب و روز مهنت نکردم، برای این عذاب نکشیدم. برای همون من نفرتم میبیاد وقتی که آدم چهارش کلی بتون حسن رساقتی میخیزد و طلبندگی میکند. این نغز نه. صرف نظر و کی باشد برای این نغز نه. انا میخیل هموطنای عزیز، هموطنای عزیز، ما آرزو دارم که امروزه صحبتایی که من شما کردیم اقلا یک تا فکر نغز شما گرفته استفاده میبرید. اقلا یک تا فکر نغز. هموطنای عزیز، در تگ من این ویدیو، در پایان این ویدیو چی می شود؟ پشت می شود. اون پشت باید سوال درستید. از سوال شما ما فیلتر کرده درستش که با منفعتش که گرفته همون ما درسای آینده من جوابش میگم البته جوابش میگم. سوالا بسیار میبیان. نه که سوالایی که این خیلی درست سوال باشه، правильный вопрос باشد که точный باشد. ما همون سوالا با جواب میتیم точно. چرا که چقدر سوال شما درستید همه قدر جواب خوب میگیرید. конкретный سوال بودنش در کار. تخمینی سوال بودنش ممکن نه. انا دویم این که پگاهن فردا یک روز پس من با زبان تاجیکی گپ میزنم. تماهایی که من گپ میزنم در پایان من این موضوعایی که گپ میزنم در پایان من این ویدیو میشوند. چه خیلی از بالای خود کار کردن، درباره بیزنس گپ میزنم، درباره این تما بود، درباره من این карантина چه خیلی اثر گذاشتن. شما بالای خودتون کار کنید بچه‌ها. انا هر یک همین برآمد کردگیم با در کامنتاری های یوتیوب در پایانش از 3 تا 5 تا چیزی که خودتون با گرفتید نویسید. چی چیز گرفتید؟ یکم فهمیدم که نقشه کشیدن در کد. دوم حیات انتخاب راه خود است. شخصیت خود گم کردن که. سوم من مثال فلان کارا. چهارم 5 از 3 تا 5 تا چیزی که گرفتگی هستید نویسید پایان این ویدیو با. این به حد ضرور. چون که منم میخوام که ببینم که شما یک چی آموخته استودید. مایلش الهی پروردگار خلق ما امین نگه دارد، وطن ما آباد کند. تا بازدید در امان خداوند. تا بازدید.